дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров соли равон беш аз 1000 гектар замини кишти пунбадона талаф ёфт. Сабаби асосӣ ин норасогии оби полезӣ аст. Дар ин бора раиси ноҳия Нусратулло Салимзода субҳи имрӯз санаи 31 июл ҳангоми нишасти матбуотӣ ба намояндагони васоити ахбори omma иттилоъ дод. Вай таъкид кард ки талафёбии замини пахта асосан дар хоҷагиҳои деҳқонии Ҷаббор Расулов, Раҳмон Набиев, Урунхоҷаев ва Овчиқалачои Хистеварс ба қайд гирифта шуд. Зеро бештари заминҳои кишти ин хоҷагиҳо маҳз тариқи соҳи Хоҷа Бақирхон обёрӣ карда мешавад. Аммо соли равон бошад деҳқонон барои дастрасӣ ба об аз соҳи мазкур мушкилӣ кашиданд. Гармии сола умуман мушкилоти оби барои обёрӣ кардан проблема то ҳозир вуҷуд дорад. Ба чӣ хотир ки об худаш мо қариб ки худ ҷорӣ нест. Мо оба ҳам асосаш барқай, асосаш муҳаррикое ки доранд ва ё мутаассифона имсол бисёр вазнин буд ва давом дора ҳозир. Ҳамне ки ба ин нигоҳ накарда ина кӯшиш кардастем ки ҳосили дилхое ки муохи нақшаи ба даст биёрем, ҳами самда кор кардастем, худо хоҳад бояд ки тинч шавад. Лекин мушкилот то ҳозир ҳаст. Мо дар навбати худ ман шахсан худам ҳамчун раиси ноҳия ӯ тайёрие ки хоҷагии об дошт қаноатманд нестам аз соли гузашта ва имсол хоҳам нахоҳам аввали тирамоҳ сар карда масъалаи тайёрии соли ояндада кор мекунам. бино ба иттилои раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров соли равон тибқи дурнамо бояд дар майдони 8200 гектар пахта кишт карда мешуд. Аммо номусоид омадани вазъи обу ҳаво дар мавсими киштукор боиси кам шудани майдони кишт гардид. Бар замми ин норасогии оби полезӣ ва саривақт обёрӣ накардани заминҳо сабаби талафёбии пахта гардид. ҳоло бошад мавсими нашъунамои пахта аст ва деҳқонон озуқаи сеюмро дода истоданд. Аммо якбора гарм омадани ҳарорати ҳаво дар тобистони имсола ба нашъунамои пахта низ таъсир расонид. Оби дарё кам буд ё ки ҳамсояҳо монеъ шуданд? Инҷа оби дарё кам хаи тарафиҳо охтошу инҷоҳо буд. Мо асосаш масъалаи оби ҳамсояҳо қатъи вобастагӣ буд. Мутаассифона оби сой дар вақте ки мо дар кор то 10 куб як кубам набуд. Нахтом хулоса борем. И як давлати ҳамсоя ина вохӯриёда мегӯянд ки об модам нест. Мутаассифона ва ё ба фикр имрӯз зиёд истифода мебаранд. Инам фаҳмидан мумкин. Ба ҳамин хотир новобастаи ина шумо ҳисоботда шунидем ки мо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз бурду бохти хоҷагии халқи ноҳия дар 6 моҳи аввали соли равон ба намояндагони васоити ахбори omma маълумот дод. Таъкид гардид ки дар нимсолаи аввал асосан ба таъмиру навсозии роҳҳои нақлиётгард, рушди соҳаи саноату маориф ва тандурустӣ эътибори махсус дода шуд. Бино ба иттилои раиси ноҳия ҳоло муаммо дар соҳаи маориф ин норасогии муассисаҳои томактабӣ ва дар соҳаи тандурустӣ бошад кам будани шумораи духтурону мутахассисони тиб аст ки дар ин самт онҳо тадбир меҷӯянд. Ина мо ози таҷрибаями охир вақт ҳаминам карда истодем. Ина изфисора Овчиқалачада мамехел ки мардум як тараф ёрдам кард, мо як ҷоя шуда раҳоро обод кунем. Коро дар ин самт худо хоҳад давом мекард. Аки имрӯз дафъа вохӯрии аввал дар ҳози гуфта будем ки мо айроҳ сар мекунем. Имрӯз ҳеҷ гуфта наметавонам. Кори ноҳия ҳама ҷош талаб мекунад ки кор кунем. Ҳама ҷо самташ бовар кунем. ҳам хоҷагии қишлоқаш, ҳам обуш, ҳам саноаташ. имрӯз ина мо бисёр танқисӣ дорем. бохчаҳои кӯдакона дар беҳад аҳвол монвазмин. ин дар худи ҳозир мо дута бохча сохта истодаем. нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Нусратулло Салимзода 1 соат идома кард. Дар он наздики 30 нафар намояндагони васоити ахбори omma иштирок намуда ба саволҳои худ аз масъулин посух гирифтанд. паҳлӯҳои дигари нишасти хабариро дар нашрҳои минбаъда инъикос хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.